در موج برنامه اطلاعاتی خبر. سفر رسمی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان با فدراسیای روسیه. ملاقات نوبتی گروه‌های کره تاجیکستان و قرقیزستان در بودکند. مشورت کره رئیس ولایت سوخت رجبوی احمدزاده. دست دعای مادر. پهلوانان تاجیک در دو چمپیونات آسیایی اوید با جودو 8 مدال به دست آوردند. санаи 21 ноябри соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба федератсияи русия рафтанд. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро як гурӯҳ шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар сарвари давлатро муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони мудофиа, корҳои дохилӣ, рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав, энергетика ва захираҳои об, нақлиёт, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, маориф ва илм, кишоварзӣ, фарҳанг, молия, раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмон, сардори хадамотҳои гумрук ва иҷро, президенти академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. санаҳои 11 то 17 ноябри соли равон тибқи тавофуқи қаблан ҳосилшуда дар шаҳри Бодканди ҷумҳурии Қирғизистон ҷаласаи навбатии гурӯҳҳои кораи топографии ҳайатҳои ҳукуматии Қирғизистону Тоҷикистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлати ду кишвар баргузор гардид. дар ин бора Девони вазирони Қирғизистон хабар медиҳад. ба иттилои ин ниҳод гурӯҳҳои кораи топографии зимни ин мулоқот масъалаи тавсифи хатти лоиҳавии сарҳади давлатии Қирғизистону Тоҷикистонро дар қисматҳои боқимонда баррасӣ намуда тасмим гирифтанд, ки ин кор дар ҷаласаи навбатӣ, ки дар Тоҷикистон баргузор мегардад, идома диҳанд. дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд машварати кории раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода нахуст доир ба сафари кории пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, ки санаҳои 14-15 ноябри соли ҷорӣ сурат гирифт, ибрози андеша намуда таъкид кард, ки дар доираи сафар як қатор иншооти муҳими хоҷагии халқ ба истифода дода шуд. раиси вилоят бо ёдоварӣ аз дастуру супоришҳои пешвои миллат, ки бо роҳбарону фаъолони вилояти Суғд, ки санаи 15 ноябр баён гардида буд, баҳри иҷрои супоришҳои сарвари давлат дар назди масъулин вазифагузорӣ намуд. ҳамзамон ба роҳбарони воҳидҳои сохторӣ ва дигар мутасаддиён баҳри вусъати корҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрои нақшаи андозҳо, таъмини нақшаи даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ, тарбияи ҷавонону наврасон дар рӯҳии ватандӯстӣ, пешгирии ҳодисаҳои номатлуб ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, пешгирии тақлидкорӣ ба фарҳанги бегона ва дигар масъалаҳои мубрам супоришҳо дода шуд. дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ҳангоми боздид аз вилояти Суғд ва ҷаласа бо фаъолони вилоят баён доштанд, дар маҷлиси назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба самъи ҳозирин расонида вазифаҳои масъулони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ниҳодҳои он, ташкилоту муассисаҳо ҷиҳати иҷрои онҳо мушаххас карда шуд. дар оғози ҷаласа мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсатулло Қосимов, ки бо пешниҳоди раиси шаҳр ва фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин вазифа таъин шудааст, директори корхонаи воҳиди давлатии Обисара Додарой Розиқова, ки бо қарори раиси шаҳр ин вазифаро ба дӯш гирифтааст, ҳамчунин Далер Бозорзода чун хабарнигори шабакаи аввали телевизиони Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент муаррифӣ карда шуданд. дар идомаи ҷаласаи назоратӣ роҳбарияти шаҳр таваҷҷӯҳи муовинони раиси шаҳр, сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарони ташкилоту муассисаҳоро ба иҷрои вазифаҳое, ки сарвари давлат ҳангоми бозид аз вилояти Суғд гузоштанд, ҷалб намуд. аз ҷумла ташкили маркази оши палов, бунёди тарабхонаю меҳмонхонаҳо, бинои нави осорхона, ташкили бештари хонаҳои пазироӣ барои сайёҳон, сохтмони меҳмонхона дар мавзеи Ҳафткӯл, обод намудани роҳҳо то мавзеъҳои маъмули сайёҳӣ ва таҳкими инфрасохтори сайёҳӣ аз ҷумлаи масъалаҳои матраҳшаванда буданд. диққати масъулин ба иҷрои нақшаи рушди шаҳр, истифодаи босамари ҳар қитъа замин, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳо, сари вақт анҷом додани кишти тирамоҳӣ ва шудгори замин
заминҳо, бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ, аз ҷумла барои коркарди меваю сабзавот, истеҳсоли пойафзол, коргоҳи дӯзандагию ресандагӣ, пилла, сохтмони бозори нави замонавӣ, иҷрои ҳатмии нишондиҳандаҳои ҷамъоварии андоз, пешгирии гароиш ва шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, ба вазифаҳои мазмул, пешбарӣ намудани бонувон ва дигар масъалаҳои муҳими иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ҷалб карда шуд. Дар ҷаласа ҳамчунин ба комиссияи шаҳрии даъват ба сафи артиш, раисони ҷамоатҳои деҳот барои дар муҳлати кӯтоҳ ба иҷро расонидани нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ дастур дода шуд. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Сӯҷина, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, собиқадори меҳнат, собиқ раиси ҷамоати деҳоти Сӯҷина Каримберди Хоҷамов ва омӯзгор Раҳима Муллоҷоноваро, ки солҳои зиёд дар мақомоти ҳизбию давлатӣ дар вазифаҳои гуногун низ кор карданд ва ҳоло давлати пирӣ меронанд, боздид намуд. модари 90-солаи Каримберди Хоҷамов, собиқадори меҳнат, Турсуной Хула ва Раҳима Муллоҷонова, ки синнаш ба 83 расидааст, барои сулҳу салоҳ, таъмини зиндагии шоиста, ободиҳое ки ба шарофати даврони истиқлол ва роҳнамоии пешвои муаззими миллат муяссар шудааст, даст ба дуо бардоштанд. фарзандони онҳо бо заҳмати худ рӯзгори обод барпо намуда, эҳтироми ин модарони барӯймандро содиқона ба ҷо меоранд. ба собиқадорон тӯҳфаҳои молию пулии мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. зимни сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Сӯҷина аз шаҳраки Санҷаршоҳ воқеъ дар қисмати болои деҳаи Сӯҷинаи шаҳр ҷойгир аст, дидан намуд. иттилоъ дода шуд, ки воқеан таҳқиқи аввалияи ёдгорӣ солҳои 40 асри гузашта шурӯъ шуда, баъди ба истиқлол расидани кишвар идома ёфт. дар натиҷаи ҳафриёд боқимондаҳои қалъаи мудофиавӣ, ҳуҷраҳо, дастхати матни арабӣ, куртаи кӯдакона ва дигар ашё ба даст омад, ки олимон онҳоро нодир шуморида баҳои баланд доданд. маҳз нодирияти ин шаҳрак маводи пурқимати бозёфтшуда мавқеи он дар илми бостоншиносии тоҷик ва минтақа имкон дод, ки ин ёдгорӣ дар қатори 9 ёдгории ҷумҳурии Тоҷикистон ба наминаи ёдгориҳои ЮНЕСКО таҳти унвони роҳи Абрешим Долони Зарафшон Қароқум шомил гардад. ҳангоми боздид оид ба ҳифзи ёдгории мазкур, таҳқиқи минбаъда ва ба хатсайри сайёҳӣ ворид намудани он ибрози назар карда шуд. паҳлавонони тоҷик дар чемпионатҳои Осиё оид ба гӯштани дзюдо миёни наврасон ва ҷавонон, ки дар шаҳри Тошканд баргузор гардид, 8 медаль ба даст оварданд. Тоҷикистонро дар чемпионати наврасон миёни писарон 10 паҳлавон ва миёни духтарон 1 нафар намояндагӣ карданд. дар ҳисоби умумӣ дар байни дастаҳо дар ин мусобиқот дастаи яккачини Тоҷикистон бо 3 медали тилло, баъди мизбонони ин чемпионат дастаи Ӯзбекистон, ки 9 медаль ба даст овард, дар мақоми дуюм қарор гирифт. дар чемпионати Осиё байни ҷавонон дар Тошканд بیش از 170 ورزشکار از 15 کشور اشتراک کردند. در موج برنامه اطلاعاتی خبر